зарафор раҳмонӣ собиқ мушовири ҳуқуқии раиси ҳизби мамнӯи наҳзати исломӣ гуфт, пас аз 2 соли озодӣ аз зиндон ба зиндагии муқаррарӣ баргаштааст. فعلا خوب هستم، سلامتیم هم خوب هست، خیلی بهتر شدم و الان در خانه هستم با فرزندانم و خانم зарафор раҳмонӣ мегӯяд, ҳадафи минбаъдаи ӯ ҷалби занону духтарон ба омӯзиш аст ва нияти баргаштан ба сиёсати калонро надорад. аллакай ба қайд гирифтам ташкилоти ҷамъиятиро бо номи ояндаи дурахшон. мехоҳам ки дар ҷомеа боз ҳузури худро пайдо кунам. ҳадафи шумо аз ташкили ҳамин ташкилоти ояндаи дурахшон? хуб, яъне ҳузур пайдо кардан дар ҷомеаи шаҳрвандӣ ва бештар, яъне манам қаблан то ин воқеаҳо як ташкилоти ҷамъиятӣ доштам бо номи нишод, ки он бештари фаъолияти мо мавзӯи рӯи беҳдошт ва зиндагии хуби духтарон буд, аз ҷумла ба таҳсил фаро гирифтани духтарон. мо чанд барномаҳо пиёда карда будем ва феълан ҳам мехоҳам ки духтарони тоҷик, занони тоҷик соҳиби маълумот бошанд ва фаъолияти худро дар ҷомеа, дар мисол барои ободии кишвар ҳузури худро дошта бошанд. зарафор раҳмонӣ моҳи сентябри соли 2015 дар пайи ошуби генерал Абдуҳалим Назарзода ҳамроҳи 13 узви дигари раёсати олӣ ва шӯрои сиёсии ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон боздошт шуд ва баъди 1 сол ба озодӣ баромад.